духтаро, аксияи беҳтарин дар магазини Фаришта. Тамошобино бинен, аббаеҳои 1000 сомона барои ид 650 сомон шид. И хеле аббаеҳои хушрӯ дар ягон ҷо намеёбен. Бинен тоза турецкиян, се расветкаи, се расветкои фасон бо кори дастӣ дорад. Бинен танада чӣ хел хушрӯвай духтаро. Мана варианти беҳтарини идона. ҳатман биёен, сиёҳ, бежавӣ ва баъд намехе сабз. 650 сомон. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 9-12, 6 магазин. Ряди магазинои шишагӣ. Инаи ду остиноорам пристабдан. Ина расветка омадай ҳам ха хушрӯай духтаровай пеш. Нархш чандай? 600 сомон да метиян. Мана бинен. Инам расветкаи фасон дора. Мана вариантҳои идона ман бисёриҳо мепурсанд. Ина вариантҳои идона дар ҷои Фаришта шумо пайдо мекунед духтаро. Биёем ба